Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Мо дар аллакай обед шудестай. Ман ҷода каме шӯрбо бульон гӯем, гӯшти морфкати хайбо камтар сирхак кардам шуд, то ки сабсафед нашавад ва бо каме вермишел андохтам шуд, то ки нағз шавад. имрӯз больница рафтани будем, лекин нашуд, барои ки сиёвуш намемонад. Тифала ман кришкаша напӯшидем. Ман телефон кати гап задам. Шӯрбоча кардам ва ҳозир сиёвушто нав як коса додам. Сиёвуш мамхел безеб саломатиш хулига набинад. Оста телаш накор. Мана ин хона биёин. Мана ҳама ҷои саҳар кати палисос кардам, тоза кардам ҳама. Не, тоза накардам, танҳо палисос кардам. Фақат полоши шудан дар кор камтар дер шуд. Хай Нилуфар худо ба шукр раҳмати калон тамошобинони гиромӣ барои дуоҳо хела саломатиш нағз шуд, хуб шудак. Бо навбати сиёвуш шудаге. Ва инҷа да чай сиёвуш? Кани ин пазлои дарунаш? Несте? Кани дастота нишонте сиёвуш? Дастоша фломастер карда. Дастоша нишонте мада. боварӣ дорам ки бо бисёриҳо мегӯянд ки бо шумо ба ин духтарона пӯшиден сиёвушда. Устал чӣ шад сиём? Медонам чӣ мехоҳад. Шин як бор инҷода сиёвуш. Инҷода шин ма ина тим дастта. Шин инҷода. Бисёриҳо мегӯянд ки бо костюмчаи духтарона пӯшондаенша. Намедонам чӣ гӯям ҳатто. Дорад сиёвуш, дораду, лекин ҳамаш майда майда шудаге. Ва имрӯз камтар шкафои Нилуфар чизоша вай кардам, ҷудо кардам ва дидам ки ҳамин ҳастай ва майдаҳа Нилуфар гуфтам яке сиёвушда мешад. Барои ки ай сиёвуш худаш аллакай якта дута костюмчаҳои пахтагинаш ҳам хел майда майда шудагианша, танг шудагианша. Черепаха? Баъд гуфтам ки хубтараш чизои танг напӯшонамша ё ҳамин напӯшонамша, рӯи хонада меша. Бинен чӣ хел сиёвуш инҷиқӣ кардеста, хаб намекунам. Ман рафта гирамша, ма озинав шӯрбо додумша. Мемурдамша биё. Ки? Ами апай хулиганаш? Ой, мемурдамша, о сиёвуши хулиган. Дӯстони азиз, хай пӯшен. Ман ҳозир дубораки мехоҳам сиёмка кунам, гапама занам. Лекин ҳеҷ намемонанд кӯдако ки инҷа ба ҳазур гапама занам. Хуб, тамошобинони азизу гиромӣ, ман нав рости гап короя кардам, обед карда шудем ва хостам ба як савол ҷавоб гардонам. Яке аз тамошобинон савол доданд ки апай Нилуфар, шумо дар оила чанд фарзанд ҳастед? Ба фикри ман гуфтагӣ будам ки мо чанд кас, лекин бо мамхал мепурсанд ки апай Нилуфар, шумо чанд фарзанд ҳастед? Мо дуто фарзанд ҳастем. Ман як ако дорам, тамом. Ва худам гӯем. Манам хел оилаи майдаҳак мо. Ва боз як аз тамошобинон ҳамин рӯза видеода нависиданд ки апай Нилуфар дига ҳамин халатона напӯшен. Рости гап ҳамин халат ба ман беҳад маъқул ҳаста. ҳозира халатҳое ки бозорда ҳастанд умуман манда маъқул нестанд. Фақат ҳозир биромадаги аст бамбук манда намехӯрад авай бамбуко. Умуман материал качестваш безеб ҳаста. Манда маъқул буд ва пештара халатҳое ки вай турецкиян, пахтагини хушрӯ будан, мулоим будан, беҳад манда маъқул будан. 3 сол пеш вақте ки ҳамин тӯйда ман дута халат харидагӣ будам. Якташ розови, якташ хел кабути талх буд. Анаваё пахтагини хушрӯ будан. Ман вая расида пӯшида масалан тамом шудан. Баъд ҳамонҷода партофта омадам. Вақте ки инҷа омадам, бинам ки халатҳо ҳамаш ҳамин аҳвол, ҳамаш материал бамбук гуфтагӣ, айвай халатҳо ман умуман наёфтам. Барои ҳамин ман якта ҳамон халати сабза гирифтам ки манда умуман маъқул нест. Хай ягон вақте ки ҳаво хунукай мепӯшамша. Ва ҳамин халата низ ман ҳамин
1 сол паси туй гирифта будам, ҳамин халато мо дошта буданд ва ҳозир ман дар рости гап ҳамин маъқулай, барои ҳамин ҳама вақт ҳамин халата мепӯшам. Мехел кушоди нағзагӣ, мехел танги вай нест. Ҳозирҳо ҳамашам хел резини тангака кардаги маъқул нест мавай бамбуко. Барои ҳамин ҳама вақт ина мепӯшам. Ин хай синтетика асту, лекин он қадар бад нест. Мулоими нағзи кушодаки хушрӯҳай, барои ҳамин ман мепӯшам ҳамина. Вай ки вай сол харида будамша, мана маъқул нест. Барои ҳамин мехоҳам ягон рӯз бозор рафтан, кани бинам кани халато ҳастанд, нестанд, аммо пештараҳо турецки мегуфтанд пахтагини хушрӯҳанд. Я бор янгам омада буданд ва янгам гуфтанд ки душанбеда ҳам хали халато ҳастаю, не ки халати холияй беҳад қиматаи 300-350 сомона бе вай буркаш гӯям хел худаш халати холи. Не ки ҳамо хел пештараҳо бар ин пахтагини хушрӯҳи хел бамбуку дига неста. Барои ҳамин намедонам, агар ки ҳамин бозорои хурҷанди худ мода наёбем, агар ки ҳатман душанбе равам, ай ҳамон халато як-дута гирифта мебиём. Насиб ҳамин хел нақша дорем ки агар ки шавад па гоҳ бозор мерем, барои ки шавҳарам ай вақте ки омадиян ҳоли ягон бор бозор нарафтиян, либосошон ҳамаша Москвада монда омаданд. Айҷода он қадар либос умуман гӯем ҳамин якта ёки дута доранд, тамом. Корро ма ҳамаша ҳал кунам гуфтанд, баъд мерем. Ҳозир коррошона худо ба шукр ҳамаша ҳал кардаги ҳастанд ва насиб мехоҳем пага бозор рафтан ё бора кӯдакода низ чиз гирифтан. Ана мехел тамошобинон, ай дастам дар кардак. Имрӯз ман хӯрок тайёр кардам ва бо намедонам имрӯз меҳмон омаданӣ ҳаст, маълум нест ки мебиёд ё ки намебиёд. Рафтем, хай рафтем. Ай масҷидашба мо байни хонада ин коробкаша бинам. Рафтем сиёвуш якдам хона дашинем. Ман дастархон партофтам. Мози ҳеварам мумкин биёянд. Барои ҳамин хотир дастархон партофтам, лекин ҳеҷ чизо намондам. Барои ки чизоро биёрам, кӯдако ҳамаша мерасанд. Рафтем сиёвуш, ман шумои гуворада бандам. Хуб, тамошобинони азиз, Нилуфар манҷа ҳама ҷои тит карда шиштай. Ман хӯрока мондам, мози рости гап то ҳол ман ҳамин вай хонаҳоятон мефурӯӣ? Мефурӯӣ? Хонаҳоя тоза кардаму ҷамъу гир кардам, посудаҳоя шиштам, полоя шиштам. Инҷа хӯрока мондам то ки гарм шавад. Берун аллакай торик. Сиёвуш сиёвуша ман бағал кардам ва рафтем хона дашинем. Абети рӯз ростика вақте ки кӯдакоя хобондам умуман намонданд ки ягон кор кунам. Ҳозир мана то ҳол намемонад ягон гап задан ҳатто. Барои он ки гуворода бастамша сиёвуша, Нилуфар низ хоб рафтак, инаш месилфад, бедор мешад сиёвуш. Нилуфар месилфад, сиёвуш бедор мешад, сиёвуш тестед. Умуман гӯем ай пеши гувора ман 1 соат наҷумидам ягон ҷо. Ҳичи нест инҷа сиёвуш? Да, ҳичи нест. Ҳозир бошад намедонам саат 6 шуд ё ки 7 шудак. 6 ба фикрам шуд. Ҳозир кӯдакода ужин метиҳам. Баъд шавҳарам интизор мешам кай мебиёянд, ҳамроҳ ужин мекунем. На сиёвуша бинанд. Кухни қанда. Гишнашда барои қанд мегӯд. Биё мемурдамша биё. Сиёвуш. Нилуфар умничка мана. Ҳама бозичаша ай болои шкаф гирифта инҷа овардай.